салом, хуш омадед ба барномаи иттилоотии хабар барои ту. дар фасли сармо сӯхта байни кӯдакон зиёд мегардад. аксар нафарони сӯхтаро кӯдакон ташкил медиҳанд. сабаби бисёр сӯхтани кӯдакон дар чист? ин беаҳамияти падару модар ва беназорат гузоштани онҳо дар назди печу дудбаро ва ҳамсандалӣ мебошад. аксарияти беморон дар шӯъба бистаришударо низ кӯдакони дасту пояшон сӯхта ташкил медиҳанд. асосан ҳозир ки сармо ва давраи сармо саршудагӣ сандали бисёр беморони бо сандали сӯхта бисёр мебиёнд. мисалан бачаҳо танҳо монанд агар термос мекафад оби ҷӯш чапа мешад бачаҳо сӯхта мебиёнд. духтурон таъкид мекунанд ки табобати сӯхтаи пӯст душвор буда муолиҷаи он хеле тӯл мекашад. давомнокии табобат чӣ қадар аст? давомнокиаш аз ҳолати шахси сӯхтагӣ вобаста аст. бино ба иттилои духтурон аз шумораи умумии бемории сӯхта ба беш аз 90%-шон амалиёти ҷарроҳӣ гузаронида мешавад ва бистарикунии онҳо то 1 моҳро дар бар мегирад. дар хотир доред, ҳангоми бо оби гарм ё равғани доғ сӯхтан ба ин гуна хатогиҳо роҳ набояд дод. якум, истифодаи хамираи дандоншӯйӣ ба сӯхтаҳо ифлосшавии макони сӯхта ва ба афзоиши ҳаҷми сӯхтагӣ оварда мерасонад. дуввум, бо баҳонаи пешгирӣ аз микроб муҳофизат кардани макони сӯхтагӣ бо як матоъи часпандаи тиббӣ маҳкам намудани боиси боло рафтани ҳарорат дар макони сӯхтагӣ, зиёд гардидани ҳаҷми сӯхтагӣ дар пӯст, тавларзаи бадан, зиёд шудани дард дар назар аст. саввум, истифодаи ях ба ҷои сӯхтагӣ хуб аст, лек боиси пайдо шудани доғ дар пӯст мегардад. чорум, печонидани макони сӯхтагӣ бо пахтаи оддӣ ва пахтаи тиббӣ умуман мумкин нест. ҳангоми сӯхтани пӯст аввалин коре ки бояд иҷро кард инҳоянд. якум, макони сӯхтаро ба оби равони хунук 10 дақиқа нигоҳ доред ва пай дар пай аз малҳами зидди сӯхтагӣ ба монанди асал истифода беред. дуввум, ба болои сӯхта докаи ҳавогузарро печонед ва ба болои сӯхта бо нарм малҳами зидди сӯхтагӣ ё вазелин молед. саввум, макони сӯхтаро танҳо бо як роҳ боздошта ва нобуд карда мешавад ки ин ҳам бо оби равони хунук нигоҳ доштан аз 10 то 20 дақиқа мебошад. чорум, беҳтараш пахтаро бо докаи дезинфексияшуда иваз намоед. ин аз ҳама маслиҳатҳои фоидаовар ҳангоми сӯхтани пӯст мебошад ки табибони пӯстшинос яъне дерматологҳо тавсия додаанд. барои пешгирии сӯзиши кӯдакон боз кадом чораҳоро метавон андешид? фикру ақидаҳои худро дар шарҳ нависед. то ин дам бо шумо будам ман Мафнага Дойбоева. то хабарҳои навбати, хайр, сарбаланду хонаобод бошед.